Салому алейкум, дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ. Бо дархости зиёди шумо боз омадем ба мошинбозори шаҳри Хуҷанд, то ин ки аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот диҳем. Дӯстон, агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Дар комментариё фикри худро нависед, мо то ҳадди имкон ҳар як гуфтаи шуморо иҷро мекунем. Opel Astra G, соли барориш 98. Дӯстони азиз, ман ин намуди берунаи мошин. Намуди берунаш, комплектатсияш CD мебошад. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD-плеер дорад. Пробегаш 196 000 километр пробег. Кондиционераш ҳам ай меко, кондиционерош кор мекарда. Ин ҳолати ин салони қафои мошин, чӣ хеле ки дида истодед, амболи эхе сиденьҳо рӯйкашҳои замонави кожаный кишидагӣ. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Ман ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 713 43 00. Хундай Туброн, соли барориш 2000. Дӯстони азиз, ман ин намуди берунаи мошин. Ин мошин дудара, дӯстон. Мана ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаош регулировка мешавад, коробкаш автомат. Ман инҷа монитор дорад. Дӯстони азиз, пробегаш 221 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафош. Мана, бисёр ҳолатош хуб. Мотор ду, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4, расходаш 10 тв 90 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин. Дӯстони азиз, ёдовар мешем, ҳуҷҷатҳои техникиш яксолина мебошад. Нархи мошин 30 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 744 40 49. Опел Караван G, соли барориш 2003. Дӯстони азиз, ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, ман инҷа CD-плеер дорад. Пробегаш 236 000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин, авволи сиденьҳо яке рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Ман ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар газ кидӣ? Расходаш 10-та газ киди, 90-95 километр мегардад. Дӯстони азиз, Мани чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 48 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 978 11 18. Мошин навбати мо Матиз, соли барориш 99. Дӯстони азиз, манин намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Манин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон, мана, чӣ хеле ки дида истодед, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 226 ҳазор километр. Ёдовар мешем, оинаҳои пешаш электропакет. Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 08, сӯзишвориш бензин, расходаш 5,5-6 литр ба 100 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Нархи мошин 20 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 915 90 71, 915 90 71. Лада 2109, соли барориш 2002. Дӯстони азиз, мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 99 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Сахт мепурс, ин дараш сахт гуфтасия. Мани ҳолати салони қафои мошин, мана. Мотор 1,6, инжектор, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 киди сахта мегардад. Дӯстони азиз, нархи мошин 15 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 908 90 95. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зодрӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ба ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.